ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. хеле ва хеле шод ҳастам ки ин лаҳзаҳо шумо бо мо ҳастед ва видеои имрӯзаимро тамошо карда истодаед. дар видеои имрӯза чӣ хеле ки мебинед, анами ҳама паплинои атласӣ вишифказадагиай гулошо набинед, чӣ хеле гулои хушрӯи гуногун дора. ино либосаш 250 сомон дӯстони азиз. баъд ана ин намуд паплинои дубайский ҳастай. И агар шумо либосша гиред 400 сомон. бинед, ира баъзе ҷода ма видеода нишон додагим 500-550 сомон буд. ҳоз як нуқтаи савдора ма арзонтарак ёфтам, ба навор гирифтам. хулоса на марҳамат бинед бо чанд намудо ҳастай. ана ин намудо чихолкатӣ мепӯшӣ. ино бе чихол омадагиан инҷа. шумо чихолша бо метавонед ҷудогона бихаред. инам манами 250 сомон. ҳамаш ҳам хеле гипюрови гулдор. марҳамат тамошо кунед, тамошобинони азиз. ана инам доша бинед. ино паплинан, поёнаш вишифка дора. инам 250 сомон як либосаш. аз ин рангҳои ҳар хела дора. касое ки мехоҳанд омада харидорӣ кунанд метавонанд ки таги навесо, тарафи Корвон Сити, таги навесо дуюм ряд вай контейнерои миёна, на охири охир, на мисол ки саршавӣ миёна, контейнерои миёнаи ами бозорда ҳамихе якҷода распродажа кардиан арзонтар нисбат ба дигар мағозаҳо. марҳамат тамошо кунед. ана и зарда мехоҳам шумода пешниҳод кунам, беҳад хушрӯ гулшам. и ваяй дубайский паплинай 450 сомон либосаш вишифказадагиай. сангчошам сангчои тозаи хушрӯ. марҳамат бинед, беҳад хушрӯ метобад бо вақте ки шумо аз наздик мебинед. ана ин намудош боша дӯстони азиз. марҳамат тамошо кунед. ана ин намудошам ҳаст. иноям ҳами хелан. нархошон 350 иноша. набинед чанд намуд паплинои вишифказадагӣ 350 сомони инош. аз и ҳар хелаш ҳастай. ана ин намуд хамилён ҳастай. хамилён, ин хамилёнам 350 сомон либосаш. бинед чӣ гули хушрӯи аҷиб дора. иноне ки дӯстони азиз кам мондагӣ ҳастанд, якта мондагӣ ҳастанд. баъд анами бисёр хушрӯиш 450 сомон дубайский паплин. гулош ҳам хеле вишифказадагиай гули аҷиби ки мисол дар ҳар ҷо нест. як намуди дигаша ана ин намуда гули чакан мегуфтиянд ба фикрам. бинед бисёрам хушрӯвай. и вилури тозаяй либоси 600 сомон дӯстони азиз. и дар баъзе ҷоҳо 800 1000 сомонам мефурӯшанд. ана тамошобинони азиз, ман мехоҳам шумо дар намин намуд вайёра нишон диҳам. резинкову анатониёи ламиражу дигароша нишон диҳам ва нархоша ба шумо пешниҳод кунам. марҳамат, ино бисёр сангчои тоза доранд. ино нархошон 150 сомонӣ, яъне 3 метраш як либосвориш 150 сомонай. ана ин намудош боша ёям амин нарха 150 сомонай. ино вай чихе гум шумора резинка боринай ранги встреча комбахт метова. ана ин сирху сиёш боша ёям гули хушрӯван. ёям ам хелай нархош 150 сомон. баъд боз аз ана ин намудош ҳаст. ино боша 135 сомон. кабуту сирхош 135 сомон. тигро 150 сомон. сангчош тоза ҳисоби ами сангчош. баъд ламиражошам хушрӯай 150 сомони дӯстони азиз як либосаш. ростӣ мехоҳам шумода даставка кунам. бисёриё мепурсанд ки ҳамино даставка доранд надоранд гуфта мепурсанд. тамошобинони азиз, аз сабабе ки ҳоло гуфта истодаанд ки боз раҳо маҳкам мешаванд, мисол карантин эълон мекунанд. ҳам хеле аз сабаби ҳамин чизо ман ҳозир чӣ гум
дудилаем рости гап ки ба шумо равон кунам доставка қабул кунам ё не, зеро ки мумкин ки бо раҳо махкам шавад почта иставу дертар равад дар 3 ҳафта рафта дар Русия нарасаву дертарак рава барои ҳавай ҳам қабул накарда истодам. Ба ҳар ҳол агар ки шумо розӣ бошед ма рақамҳои телефон ман мемонам, ба ҳар ҳол шумо метавонед занг зада дархост кунед. Агар шумо розӣ бошед ки мабодо раҳо ки маҳкам шид доставкаи шумо рӯстам шид шумо интизор мешавед то анамин вай кушода шиданшаву рафта расиданша. Аку ҳозирашда худохоҳа рафта расидестай чанд нафарое ки ма равон кардам дар амин 3 ҳафтагӣ дар Русия рафта ба дастои амин подписчико амин рафта расидагиай амин вайои мо посылкои мо хулоса намарҳамад анамин намудое ки чизе ҳастай дар инҷа 150 сомон баданай кабуту зардиш боша 140 сомониян бо анамин намудо встреча комбахтан иношам 150 сомонан. Чанд ранг доран. кадом ранге ки ба шумо маъқул астай метавонед ки намарҳамад касое ки дар Тоҷикистонан омада харидорӣ кунанд иш боша дар таги навесо якум ряда қарор дора ин мағоза ҳамин нуқтаи савдо. иҷода дӯстони азиз бинед аднатониё астай 140 сум 130 сум 150 сум ҳамхе нархо дора. бо шумо метавонед ки хитон омада касе ки дар Тоҷикистонай аз наздик бинанд. тамошобинони азиз ман мехоҳам шумо дар ин намуд комбахтора нишон диҳам. اینا کنبختای هم خیلی توزه خشرو لباسش 400 سومون چند امی گلش هستای رنگش هستای مرحمت بینید بسیار هم رنگای خشرو دارن خیلی و خیلی با گلاشو نبینید. این کنبختای نوینکا چه خیلی که میگوین اینه سرخش هست روزویش هستای مرحمت اینا 400 سومونیان با این نمودو هستن 450 سومونی مرحمت هم خیلی نگینه دارن. بعد وایشه بینه چه توزه همین پتی هم میره بینه چه خوش رو میتوبد. اینا 500 سومون یک لباسش مرحمت. خوشمندو رقمای تلفن هم میمونم چخیلی که گفتم میتوانید که درخواست کنید. انا این نمود ویو هستای سریو هستای یا 6 مترن سفیدش هستای سرخش هستای اینو 650 سومون لباسش. این طرف در اینچنین با همین نمود ماتریالو هستای که نرخای اینو 700 سوم 800 سوم لباسش بدنای پاپلینی روزویش باشه 600 سوم هم خیلی نرخو دارن. بعد از انا این دو بایز که شما میخوام شما دا نشون تیم انا وای لوی ویتونا انا بینید حرفای نویستگی لوی ویتون ای ویشفکای ای نمودش دو بایز که دو بایز کش دوستانی عزیز 500 سومونه یک لباسش همیره پرستویش هستای مثل خیتویش هستای ویشفکا نستی جوشو و یا نمیخه چیه رنگای و یا 150 سومون 120 سومون 80 سومون هم خیلی این نرخشون. این طرف هم خیلی ماتریالای دوبایز که قیمت ترکای مرحمت هم شو کنید در جام خیلی 700 سومونه و 800 سومونه و دیگرش هستای. بسیاری از پادپیشکانی ما خواهش کرده بودن که یگان ماتریالی کم که قیمت ترکورم نشان تید برای هوای هم امروز برای شما چنین ماتریال را پیشنهاد کرده استادم تا اینکه بینید و انتخاب کنید شخصانی که میخوان خریداری کنن و در تاجیکستان هستن. ایش باشه این نقطه سودا باشد در کاروان تاگی نویسا طرف کاروان سیتی دویم ریاد دوستانی عزیز اینجا در خمیلیونو هسته. این همون خمیلیونو لباساشون یک لباس وریشن 3 مترش 300 سومونیه. اینا اینجا کنبختو با هسته
ёям гулои архила доран 350 сум як либосаш. Ина бинед чӣ ваян гулои нағз доран хушрӯ доран. ана тамошобинони азиз, ман шумода мехоҳам ана минамуд паплиноро нишон тиём. И паплино либосашон 250 сомонӣ 280 сомонияй. ана ин намудош боша, марҳамат бинед. инош гулмайдоҳош ино 350 сомонан. иш дубайскияй, сангчошон тозае. ана инош боша 280 сомонӣ як либосаш. ин тарафаш 280 сомон. марҳамат, тамошо кунед. ана инам дошам боша ваяй 350 сомае. ай савзу ина дигар намудош боша, инош 280 сомоная. ана ин нуқтаи савдо да аллакай, ана атласо 280 сомон. ай саршавии видеода ҳар намуда гулои атласа ман нишон дода будам. уҷада 250 сомон буд. касое ки бо диққат тамошо карда бошанд, ҳамин чиза аҳамият додан. ана марҳамат дӯстони азиз. иҷада бо комбахто астаи ҳар хела нархошонам гуногунай. 300 сомон, 350 сомон, 280 сомон. ҳам хеле нархо доранд. нархи ҳамин як либосаш, яъне 3 метраш. дӯстони азиз, хулоса имрӯзаи видеои мо ба поён мерасад. умедвор ҳастам ки писандтон гашт ва то видеои оянда